Ассалому алайкум дӯстони азиз, хушомадед ба канали мо. Ма имрӯз анамхе тасмим гирифтам ки барои шумо дар бораи нархи навои материалҳои Дубай гап занам, нишон диҳам ва каме ҳам бошад фаҳмонам. Анами намудо бинед чанд ранг дора, гулошам ҳар хелая ё чи холкатиян киртавори 380 сомон. Ай дӯстони азиз, бодрунда ҳар хела рангошам ҳаст. На марҳамат, касое ки хоҳишманд ҳастед, тамошо кунед ва агар худтон харидорӣ кардан хоҳед, и дар Корвон, тарафи Корвон Сити, дуюм ряди таги навесо. И дарвоза да дохил намешава. Бисёриҳо мепурсанд ки чандум дарвоза. дӯстони азиз, анамин баъди Корвон Сити анамхе таги навесо сар мешава, ҳамхе таги анаму навесо кати дохили бозор мегардед. Яъне ки пеш аз якум дарвозаяй. Хулоса ҳамхе дуюм ряд. Анамин намуд паплино, ино дубайскиян, 500 сомон либосош барои бонувони мо. Ози бинед иҷа чанд намудош ҳастай. Ози ма якта ба якта шумода нишон метам. Ина касое ки мехоҳанд тамошо кунанд. На марҳамат. Ини ёша бинед гулош чӣ хелай. ҳамхе гулои 3D доштай. Бинед. Либосвориш 500 сомонӣ буда ёра. Ин ҳамаш паплинай. ана ин намудша бинед. Ана ин намудош боша 550 сум либосош. марҳамат, айни кабуд бо сабзш ҳаст. Ай гулои 3D дор бо сабзшам ҳаст. Ана бо розви ҳаст. Розвиам беҳад хушрувай. Касое ки ами ранга нағз мебинанд, ина бинед. Баъд анаи сиёҳ ҳаст. Сиёҳ 550 сомон. Ина бинед чӣ хел хушрувай. бо аз анаи лавдоманӣ ҳастай. анами намуд лавдоманӣ бисёрам диққат ҷалб кунандаи хушрӯ рангшам бисёрам зебояй. 500 сомон. баъд иҷада арабский вай ҳастай. арабский шолк ҳастай ё дигар арабский барх хатоам хеле ном мегиранд материалора. ина бинед 750 сомонӣ, 700 сомонӣ. ина сирхаш ҳаст, зард ҳастай, фиолетви ҳаст. ино чихол доранд. ина бинед чӣ хела ҳама сангчошам. анаи гулчамайдаи сирх боша нархаш 400 сомонай. ана вай и сабз бошад нархаш 1700 сомонай салатви. ина бинед и дубайский тоза. бисёре аз анами подписчикони мо пурсида буданд барои ҳаваи ма нархҳои иҷара нишон додистам шумода. ана и ҳастай 400 сомон. ина марҳамат, касое ки хоҳиш дорад тамошо кунанд. иҷада бо мехоҳам анами намуд сариёра шумода пешниҳод кунам. ана дӯстони азиз, чанд намуд сари 650 сомон, 700 сомон. анамин либосворӣ ё 6 метран. мисол курта поча, баъд сарандоз барои арӯсо мешава. ма видеои пешинада бо сариҳои арзонтаракам нишон додагӣ будам 300 чанд сумара. ана ози инаи комбахтора мехоҳам шумода пешниҳод кунам. бинед анаи комбахтои дубайски дӯстони азиз 350 сомонӣ. чанд ранга иҷада бисёрам хушрувай. либосаш 350 сомон. гулошам ҳар хелае, баъд рангошам ҳар хелая. ани ёра
озима бо мебинам тарафшам, аз ин тарафам шумода нишон медиҳам. на марҳамат анаи сирха бинед. ям беҳад хушрӯ дубайст ки 350 сомон. аз ман хоҳиш карда буданд ки ҳамин комбахтора нишон диҳед. барои ҳавайозе ки иҷада вақти ба навор гирифтан ҳамин намуд комбахто биромада аз пешам, гуфтам якбора ба навор гирифта пешниҳоди шумо кунам. дӯстони азиз, на марҳамат бинед. касое ки харидорӣ кардан мехоҳанд ба бозор омада харидорӣ кунед. касое ки дар дохили тоҷикистон мехоҳанд ба мо дархост кунанд, марҳамат ҳамун номерои ватсап дар видеои пешинада ман мондагиям, ҳамун номерода занг зада дархост кунед. ана ин намуд материалҳо супер келинчак ном доштаи дӯстони азиз, бинед. нархҳои ино 280 сомонӣ. на касое ки мехоҳанд тамошо кунанд. анаи зардош боша кабуд зард, ана ваёш боша 320 сомонӣ. бинед инош 320 сом бо ин рангаш ҳастай. бисёрам хушрӯанд. ин тарафтам бо дигар хиглош ҳастай. озима як ба як шумода аз пеш нишон медиҳам. агар касидаки махқулай, марҳамат тамошо кунед. анаи сеточниҳо ҳастай. саршавии видеода ман нишон дода будам. ино 380 сомӣ либосошунай. як либосовориш 380 сомай. ина бинед рангое ки дар уҷа набуд, иҷада бинед чӣ хел рангои ҳар хела дора. баъд анаи ваяй кори дастияй бисёрам хушрӯай 550 сомон либосуш. анаие ки кори дастӣ кадаги нест, ино ҳеч надора, ино боша 400 сомонӣ. кабуту дигараш бинед вай кадаги ина хеле мисол нигинаву хеле ороишот кардаги нест, 400 сомон. ауш боша 550 сомон. ана иҷада бо дар бораи комбахтои қимати дубайс ки мара пурсон шуда буданд ки ҳамоиро нишон диҳед ку бинем чанд пулай. ина бинед ана мино 1700 сомониан. дӯстони азиз, касое ки пурсон шуда будед ки дар бораи намихе материалҳои қиматӣ як видео карда нишон диҳед, ина бинед. ино дар анамин корвон дар дуюм ряд 1700 сомон будай. ина касое ки мехоҳанд. ин итальянскияй чӣ хеле хичон меган. омада бинед. дар ин ҷа инчунин супер келинчакҳои ҳар хела ҳастай. 300 сомӣ, 320, 300. глошам ҳар хелае. бисёр ва рангои хушрӯ, бисёр диққатҷалб кунанда. касое ки мехоҳанд барои арӯсакҳо харидорӣ кунанд, тамошо кунед, бинед. анай бинед ин тарафа. хамилён буренай. хамилёнои вай супер келинчак. иҷада бо паплино ҳастай. паплино 500 сомонӣ. марҳамат дубайски паплино. касе ки пурсида буд, бинед. иҷада бо онаи сирхша саршавии видеода ман нишон дода будам. бо аз анами кабуд ранги дигартараш серангтаракш ҳастай. бо анаи намуд кабудча ҳастай. чирнилӣ меган. ҳамхе ранги чирнилиш бо ҳаст.
ё 500 сомонӣ. баъд анамин намуд ҳаст. иям дубайския 400 сомон. шол дора 400 сомонӣ. касе ки мехоҳа марҳамат омада корвона бинед. дар анами дуюм дарвозаи чизора мефурӯшанд. иҷода инчунин анамин намуд ва ё ҳастаи 500 сомӣ паплинои Дубай. ина миёша бинед чӣ хел хушрӯа. гуллои ҳар хела. мисрх беҳад мада писанд омад. баданаи сиёҳуш аст бо вишивкадор. баъд ҳамин нусха бо инаи вай дорад. бинед дигар ранг дорад. иҷадаям бо паплинои вишивказадагию анам хелиё ҳаст. ёям 500 сомонӣ. чанд ранг доштай бинед дӯстони азиз. ина баъд сангчоошон тозаян. ҳамин материалҳо ҳамун вишивкаш баъд ҳамун санге ки задагиян ҳавай сангоям хчун ино ваян заводскоян чӣ хеле меган хчунам хеле сангош ҳаст. иҷода бо комбахтои новинка 650 сомонӣ. анамин вайша бинед сирхша бинед чӣ хел хушрӯвай 650 сомон. поёнаш вишивкае нам ҷои сиёҳуш вишивкае. баъд анаи намудош ҳастай 400 сомонӣ. ана бинед анаи намудош 400 сом. мас нав 350 сомаям шумода нишон дода будам. комбахтора инош бошад 400 сомонӣ. ана дигил дора дуранг дора. тамошо кунед дӯстони азиз. боварӣ дорам ки видеои имрӯза ба шумо писанд омад ва дар видео